бешубҳа Федератсияи таеквондо ИТФ ва кикбоксинги ҷумҳурӣ дар соҳаи варзиши тоҷик мақоми хосаро касб мекунад. Зеро дуюмин варзишгар духтаре ки унвони чемпиониро соҳиб шуд, ин Шаҳло Муҳаммадрахимова мебошад. Ва албатта ҳамаи ин шоҳкориҳо барои дигар дастпарварони Федератсияи таеквондо ИТФ бозкунандаи роҳ ҷиҳати фатҳ намудани қуллаи мақсуд шуд, зеро ин натиҷа чанд маротиба такрор гардид ва шояд ин муваффақиятҳо барои қаҳрамони навбатии барномаамон намунаи ибрат гардид, ки рӯ ба омӯзиши таеквондо ИТФ намудааст. ин навбат мо ҳайати эҷодии барнома дар хусуси варзишгаре ҳарф хоҳем зад, ки дар соли равон дар мусобиқаи бонуфуз имкони ҳимоя кардани шарафи мамлакат ва ба ин васила партафишон намудани парчами миллатро зери садои мутантани суруду миллӣ пайдо кардааст. Албатта инҷо сухан дар бобати чемпионати ҷаҳон меравад, ки бо комёбиҳои оламшумулаш дар сабқати ҷаҳонӣ унвони чемпионии ҷаҳон дар вазни мутлақро соҳиб шуду дар байни 45 давлати дунё ҳамчун беҳтарин варзишгар эътироф шуд. Қаҳрамони барномаи навбатиамон Марьям Абдураҳимова ҳанӯз аз хурдсолӣ рӯ ба варзиш овардааст. Ба ин намуди якҳарба аздор шудани Марьям тасодуфӣ нест, чунки қиблагоҳаш варзишкор буду дар чандин мусобиқаҳои мухталиф музаффариятҳо дошт. дар хона вақте ки ҷоизаҳу расмое ки аз мо буд Марьям медид, ҳавасш меомад ки ба ҳамин намуди ба ҳамин риштаи варзиш тамрин кунад. Ва як рӯз 7сола буд. Ма Марьямҷона гирифта ба ҳамин толори калон овардам ва ба мураббии Асаддин Султонов гуфтам ки ҳамин Марьямҷон майлу рағбат дорад, агар имкон бошад ҳамина ва шогирдӣ гиред. Гуфтанд майли хай як рӯз ду рӯз ку бияд, агар маъқулшон шавад хай бо кор кардан мегирад. Рӯзига ду рӯз, се рӯз, чор рӯз, як ҳафта, як моҳ, як сол омадан, дига ҳамин намуди варзиш маъқулшон шид. Дига ҳамин намуди варзиша нағз дидан омадан гирифтанд. ҳангоме ки ба машқу тамринҳои ин навъи якҳарба машғул шуда чанд сол доштед? Ман ба ин намуди варзиш аз 8 солагӣ шавқ пайдо намудам ва ба машқу тамрини ин намуди варзиш машғул шудам. Хоб, акнун мегуфтед рӯзҳои аввал машқ чӣ гуна буд ва таҳти роҳбарии кадом мураббӣ шумо машқу тамринҳои худро оғоз намудед? Рӯзҳои аввал машқҳо каме душвор буданд, аммо ба ёрии устоди варзишам ба дастгирии он кас тавонистам аз уҳдаи мушкилиҳо бароям. Мураббии аввалинам Асаддин Султонов буданд. Ташаккури зиёд, Марьям бону. Хоб, акнун мегуфтед оё мураббии шумо ҳангоме ки навомӯзон рӯҳафтода мешуданд, оё аз пирӯзиҳои дигар варзишгароне ки соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд нақл мекарданд? Бале, вақте ки устод бинад ки мо рӯҳафтода шудем, моро сараввал дастгирӣ мекунад, рӯҳ баланд мекунад, боз дар бораи дигар варзишгароне ки ба мақсадҳои худ расиданд нақл мекунад, то ин ки мо рӯҳбаланд шавем. тавре маълум шуд, Марьям айни ҳол аъзои маҳфили таеквондо ИТФ аст. Қаблан ном бурда аз ин навъи якҳарба тасаввуроте надошт ва ҳатто намедонист, ки ин мактаб дар мавҷудияти хеш чандин қаҳрамонҳои ҷаҳониву осиёиро на фақат аз ҳисоби мардон, балки аз байни бонувон ҳам тарбият кардааст. Чун аз ин огаҳ шуд, шӯълаи қалбаш баҳри музаффарияту пирӯзиҳои варзиш рахшандатар гашт. Марьям хеле духтаре ки ҳавасманд буд. Ҳавасманде ки мақсад мехоҳад ки ҳамин дар натиҷаҳои беҳтар расам. Баъд аз он вақти Марьям ки машқро сар кард дар ин толор, ман чунин як мураббӣ ки чиз ҳис кардам ки Марьям хело чизро мехоҳам. Ба даста Марьям кати якҷоя мо тайёрӣ дида дар чемпионатҳое ки ай камарбанди зард Марьям сар кард ҷоизаи аввал ишғол намуданд. ҳар як камарбанд ба Марьям чемпион шудагааст. Чуноне ки медонем таеквондо ИТФ ба якчанд шохаҳо ҷудо мегардад. Акнун мегуфтед шумо бештар ба кадом намуди таеквондо таваҷҷӯҳ зоҳир менамоед?
ман ба ҳамаи намудҳои ин варзиш таваҷҷӯҳ зоҳир мекунам аз ҷумла ба намуди тӯли спарринг, селф-дефенс ва спецтехника. аҳсан Марьямбону, хоб акнун мегуфтед чӣ қадар вақт сипарӣ шуд ки то ин ки шумо нозукиҳои ин намуди навъи якарбаро аз худ кардед? тӯли 8 сол ман нозукии ин намуди варзишро аз худ карда тавонистам. нахустин мусобиқаи шумо дар куҷо гузашт ва вақте ки мураббӣ ба шумо гуфт тайёр шав ба мусобиқа меравӣ, чӣ гуна эҳсосот шуморо фаро гирифт? аввалин мусобиқа дар ин федератсия гузашт, рости гап вуҷудам тарс фаро гирифта буд, аммо дар ин нигоҳ накардам, ба худбоварии калон доштам ва соҳиби ҷои дуюм гаштам. мураббиам аз ман умеди калон доштанд, ба ман боварӣ доштанд ки ман муваффақ мешавам. хеле хурсанд будам ки устодро сарбаланд намудам, хеле қаноатманд шуданд. гуфтанд ҷоиз аст ки дар федератсияи таеквондо ИТФ ва кикбоксинги ҷумҳурӣ нисбат ба дигар навъҳо сафи пайравонаш аз ҳисоби духтарон бештар аст. аз ин ҷост ки кори назарраси федератсия маҳз ба ҳамин чиз алоқамандӣ дорад. чун дигар аъзои федератсияи мазкур Марьям Абдураҳимова низ бештар ба муҳорибаи якка таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. гарчанде ин амал ба духтарон каме мушкилиро пеш оварад ҳам, вале хоҳиши зиёди иродаи қавияш ба ин монеаҳо ғалаба кард. пас аз мусобиқаи аввалин боз дар дигар мусобиқаҳои варзишӣ иштирок намудед? пас аз аввалин мусобиқа ман боз дар дигар мусобиқаҳои варзишӣ иштирок намудам ва сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гаштам. хоб акнун мегуфтед умуман дар як сол дар ҷумҳурии Тоҷикистон чанд маротиба чунин мусобиқаҳои варзишӣ гузаронида мешавад? дар як сол зиёда аз 4 мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ роҳандозӣ мегарданд. таеквондо ИТФ ба шохаҳо ҷудо мегардад, яъне варзишгарон имкон доранд ки дар як мусобиқаи байналмилалӣ 6 маротиба ҳам ҳунари хешро манзур намоянд. инҷо метавон муҳорибаи якка, тул, техникаи махсус, селф-дефенс ва ғайраро ном гирифт. қаҳрамони барномаамон танҳо баъди 8 соли тамрин нозукиҳои таеквондоро омӯхт. албатта дар зарфи фаъолияти варзишиаш ба ҳар кас муяссар намегардад. бо иродаи қавию дарки баланди масъулиятшиносӣ борҳо шаҳди пирӯзиро чашидааст. албатта иҷрои сабку услуби хоси таеквондо ИТФ дар тамрингоҳ кори дигар асту худро дар майдони набард санҷидан тамоман чизи дигар аст, чунки варзишгар бештар ба эҳсосот дучор мегардад. пеш аз мубориза ин нуқтаро Марьям ба хубӣ дарк намуда буд. вобаста ба ин ба чӣ камбудиву иштибоҳҳо роҳ дод, дар оянда асоси пешрафти машқварзӣ ҷиҳати ислоҳи камбудиҳояш гардид. тавре маълум шуд қаҳрамони барномаамон Марьям мусобиқаҳои дохилиро аз навъи муҳорибаи якка ба лавзи варзишгарон бошад спарринг ифтитоҳ бахшид, аммо номбурда ҳунарашро аз дигар намудҳои таеквондо санҷида муваффақ шудааст. дар бораи Марьям гап занем агар ин духтар ки бисёр балайофта ба меҳнат дӯст ва зебо аст. ҳамин баъзеҳо фикр мекунанд ки духтар агар ба варзиш машғул шавад вай камтар дағал мешавад, безеб мешавад. ина Марьямро нигоҳ кунед, ҳамин духтаре ка безеб гуфта мешавад. ба фикри ман бисёр хушрӯ аст. чи аст муомилашам аст, гап мезанад, ягон каттагии хел чизо нест. баръакс ин ҳама духтарое ки ба таеквондо машғул мешаванд, ино боварӣ ба худ пайдо мекунанд, иродашон мустаҳкам мешавад. аслан дар федератсияи таеквондо ИТФ варзишгаре ки беш аз 3 мусобиқаи ҷумҳуриявиро бо сари баланд хотима мебахшад, фурсати ба дастаи мунтахаб шомил шуданро пайдо мекунад, яъне 1 ё 2 мусобиқа барои муайян сохтани узви тим басандагӣ намекунад. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки масъулини федератсия дар интихоби беҳтаринҳо ҷиддиянд ва нуқтасанҷиву мулоҳизакориҳоро дар мадди аввал мегузоранд. чун Марьям аз худ фаъолмандӣ нишон дод, дарҳол масъулини федератсия ба узви мунтахаб шомилаш карданд ва ба ҳамин тарз Марьямро лозим омад то соли ҷорӣ баҳри ҳимоя намудани шарафи варзиши тоҷик ба чемпионати ҷаҳони кишвари Қазоқистон сафар намояд.
Мариамбону, акнун мехостем бифаҳмем дар мусобиқаи ҷаҳоние ки иштирок намудед, аввалин рақиби шумо аз кадом давлат буд? бале, ман моҳи август дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок намудам. Рақибҳоям аз Америка, аз Қазоқистон, Канада, Гретсия ва Македония давлатҳо буданд. ҳангоме ки ба даври финал роҳ ёфтед, дар назди худ чӣ гуна мақсад гузоштед? Ман дар назди худ мақсад гузоштам, ки ман боз бисёртар машқу тамрин мекунам, то ки бештар дар мусобиқаҳои сатҳи баланд иштирок кунам ва парчамбардори давлати азизам гардам. ҳангоме ки парчами миллат дар ҷумҳурии Қазоқистон бардошта шуд ва суруди миллӣ навохта шуд, шуморо чӣ гуна эҳсосот фаро гирифта буд? ифтихор мекунам, ки тавонистам парчами давлатамонро ба боло бардорам ва суруди миллиамон дар байни 45 давлати дунё садо дод. аз касб кардани унвони чемпионии ҷаҳон умед доштед? албатта ҳар як варзишгар дар назди худ мақсад мегузорад, ки ба ватан бо гирифтани ҷои ифтихорӣ баргардад. умеди калон иштирок кардам ва ноумед нашудам. аз ду намуд чемпион шид, аз кадам чемпион шид, аз спарингашам чемпион шид. ва танҳо бо чиз кардан, ки табрикот гузарондан, ки ҳама чиза кубокаш додан, ки абсолютен чемпион. барои ки теквондо ба каде ки мо мекунем тӯли ва чизи дили чиз аст. теквондо аз тарафи дил мо аз эмблемо, ки Мариам ҳамун чизро ишғол карда, аз спаринг якум ҷо ишғол кард. дарсу бисёр вазмин мегузарад ва одаме ки ин дарсо мегузарад, бовари худашон ба пайдо мекунанд, иродашон мустаҳкам мешавад. Мариам дар ин даста капитан буд, вазифаи худаша нақс иҷро кард, буре ки барои дигар духтаро намуна буд. Якум медали тиллоя Мариам овард. Ин бисёр барои даста ин як кори чӣ буда зарур буд, барои ки дигароям боварӣ пайдо карданд. баъди Мариам, баъди вай ним соат пас Тимур чемпиони ҷаҳон шуд. гуфтан мумкин аст ки нахустин мусобиқаи ҷаҳонӣ ба варзишгарони мо комёбиҳои беназиро ато бахшид ва онон аз ҳисоби муҳорибаҳои инфиродиву dastavî назар ба дигар намояндаҳо маҳорати хуби варзишӣ нишон доданд. масъулини федератсия шоҳкориҳои қаҳрамони барномаамонро ҳамчун дастоварди беҳтарин дар таърихи федератсия унвон кард. мо дастаи качина якҷоя тӯр мекунем ва Мариам ҳамин сол ба як кулаи калон расид ва ин кула чемпиони мутлақи ҷаҳон дар таърихи федератсия, дар таърихи Тоҷикистон ин нахустин духтар варзишгар ҳаст, ки ба ин кула расид ва чемпиони мутлақи ҷаҳон шуд. вақте ки ба ватан баргаштед, то кадом сатҳ шуморо пешвоз гирифтанд ва падару модари шумо то чӣ андоза аз ин шоҳкории шумо хушҳол буданд? вақте ки ман ба ватан бо ҷоиза баргаштам, албатта манро дар сатҳи баланд роҳбари варзишиам, падару модарам ва инчунин хешовандҳо пешвоз гирифтанд. падару модарам хеле шод ҳастанд, чунки дар чунин мусобиқаи сатҳи баланд сазовори унвони чемпиони мутлақи ҷаҳон шудан осон нест. албатта доштани маҳорати баланди касбӣ, бозӯи тавонову иродаи қавӣ ба варзишгар фатҳ намудани қуллаи мақсудро кафолат медиҳад. илова бар ин соҳибмаърифатӣ ва дониши расо низ дар амалӣ намудани муваффақиятҳо мусоидат мекунад. Мариам дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 шаҳри Душанбе таҳсил мекунад. дар баробари варзиш ӯ ба илмомӯзӣ низ шавқи беандоза дорад. андеша мекунад, ки ҳар як шахс бояд донишандозиро дар мадди аввал гузорад, зеро шахси соҳибмаърифат миёни хосу он мӯътабар асту арҷманд ва бешак ӯ дар миёни ҳамсинфон намуна аст. ҳар гоҳе ки аз мусобиқаҳои мухталиф ғолибиятро ба даст меорад, ҳамсинфон ба мисли парвона дар гирдаш ҷамъ мешаванду гӯш ба нақлҳо аз майдони майдондорони Мариам меандозанд.
ва бештар вай ба забономӯзӣ майлу рағбати зиёд дорад. Чун дар варзиш комёб гардидааст, дар илмомӯзӣ низ муваффақ шуд. майрам на танҳо дар нисбати варзиш шавқ дорад, балки дар чорабиниҳое ки аз тарафи муассисаи мо гузаронида мешавад, дар сатҳи ноҳия, дар сатҳи муассиса бисёр фаъолона иштирок мекунад. хониши хуб дорад, ахлоқи хуб дорад, духтари худписанд нест, духтари хоксор аст ва фахр мекунем ки чунин хонандагон дар муассисаи мо таълим гирифта ба воя мерасанд. новобаста аз оне ки ба тамрини таеквондо итаев машғул аст, дар мактаб низ таҳсили хуб дорад. Инчунин волидайнаш хеле фаъол ҳастанд, пайваста дар маҷлисҳои мактабӣ иштирок менамоянд. аз таҳсили Марьям доимо бохабар ҳастанд. ӯ духтари хоксор аст, бо ҳамсинфонаш муомилаи хуш дорад ва дар байни онҳо намуна аст. дар баробари муваффақият дар риштаи таеквондо хуб таҳсил дар мактаб чӣ гуна аст? таҳсил дар мактаби мо дар сатҳи баланд қарор дорад. ба мо муаллимони соҳибтаҷриба дарс мегӯянд, дарсҳо хеле шавқовар мегузоранд. ман дар ин мактаб аз синфи якум таҳсил мекунам. ташаккури зиёд. хуб акнун мегуфтед шумо дар мактаб бештар ба кадом фанҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир менамоед? ман дар баробари ба варзиш шавқу рағбат доштан ба фанни забони англисӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунам. инчунин ба ман омӯхтани фанни химия шавқовар аст. оё дар ягон озмун ё ин ки олимпиада ширкат намудаед? бале, ман дар бисёр олимпиадаҳо иштирок намудам, аз ҷумла дар синфи 6 ва 7 дар олимпиада аз фанни биология иштирок намуда ва сазовори ҷойҳои намоён гаштам. бештар дар соҳаи варзиш мехостед ба пирӯзиҳои нав ба нав ноил гардед ё ин ки дар ҷодаи илм мехоҳед муваффақ шавед? азбаски дар соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунам, мехоҳам дар ин соҳа ба муваффақиятҳои нав ба нав ноил гардам. бештар дар мусобиқаҳои сатҳ баланд иштирок кунам ва сазовори ҷойи ифтихорӣ гардам. чун чемпиони ҷаҳон гардид, ин натиҷа ӯро қонеъ намекунонад, балки нерӯи наваш бахшид ва омода аст ки боз шарафи варзиши тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ ҳимоя кунаду ба ин васила миллати тоҷикро дар байни дигар давлатҳо аз наздик шиносонад. умедворем ки имтиҳонҳои ҷиддии минбаъда ҳам ба қаҳрамони барномаамон муваффақияту пирӯзиҳои нав ба навро ба бор меорад.